салому алайкум дӯстдорони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо видеои имрӯзаамонро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо либосҳо ва пойафзулҳо аз Туркия ва Кавказ бо нархи дастрасро пешниҳод менамоем, ки ба сифаташ кафолат дода мешаванд. либосҳои мо дар таншинам ва бисёр бо дизайнҳои замонавӣ, ҳам стили варзишӣ ва ҳам классика пешниҳод карда мешаванд. ҳамарӯза дар телеграм-канали Шермардон шоп борҳои нав ба навро мегузорем, ки силкааш дар комментария ҳаст. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. инчунин барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран дода нависед. дӯстон, ёдовар мешавем, ки дар турнири UFC, ки дар Арабистони Саудӣ гузашт, ду варзишгари тоҷик Моин Ғафуров ва Муҳаммад Наимов баромад карданд. дар кадри асосии шом Роберт Уитакер бар зидди Икрам Алискеров ҷангид ва бо моҳорати хуби худ Алискеровро исбот кунон, ки барои ба топ 5 гузаштан ҳоло вақт аст. Моин Ғафуров бар зидди намояндаи Корея Кунг Хо Канг баромад кард. ин муҳориба 3 давр идома кард ва дар охир ба манфиати варзишгари тоҷик бо тасмими доварон шуд. акнун дар Кореяи худ Моин 19 ғолибият ва 6 то бохт дорад. Муҳаммад Наимов бар зидди намояндаи брезилиягӣ Филиппе Лимо баромад кард. ин муҳориба, ки дар даври сеюм қарор карда шуд, ба манфиати Филиппе бо усули бухии варзишгари тоҷикро шикаст дод. акнун дар Кореяи Муҳаммад Наимов 11 ғолибият ва 3 бохт мавҷуд аст. бо хабари спорт Салариз Уитакер аз ҳама гонорари шомро гирифт, ки дар ҳаҷми $571,000 ташкил медиҳад. Алискеров аз ҳама чеки калони UFC-ро дар ҳаҷми $220,000 гирифт. варзишгарони тоҷик бошанд Моин Ғафуров $57,000 ва Муҳаммад Наимов $35,000 даромад карданд. ҳарифи Наимов Лима бошад $78,000 ба даст овард. ҳарифи Азам Ғафуров дар полуфинали Лигаи Эсия чемпион дар вазни сабуктарин Курбан Гаджиев шуд. мусобиқа дар турнири Эсия 178 дар Москав 16 август барпо хоҳад шуд. бояд гуфт, ки ин муҳориба на танҳо барои камарбанди қаҳрамонӣ, инчунин рӯйхат ба финали Гран-при Эсия хоҳад шуд. дар аввал бояд муҳориба дар моҳи феврал мешуд, аммо Гаджиев травма гирифт ва маҷбур шуд, ки Гран-приро тарк кунад. барои Гаджиеви 31-сола ин аввалин ҳимояи титулӣ хоҳад шуд, ки моҳи феврали соли 2023 бо шикаст додани Имран Букеев бо тасмими доварон ба даст оварда буд. дар натиҷаи ин муҳориба ӯ ба Гран-при роҳхат хоҳад ёфт. Азам Ғафуров бошад бо шикаст додани Вартан Асартян моҳи августи соли 2023 ба Гран-при роҳхат ёфт, ки он ҷанги унвонӣ муҳорибаи солро гирифта буд. дар Кореяи худ Гаджиев 19 ғолибият ва 3 бохт дошта, Азам бошад дорои 15 ғолибият ва 3 бохт мебошад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи омода намудаи мо. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз мемонед. хайр.